ҳаҷву мутоиба, танзу лутфои намакину тунду завқ, бахши шӯхиву хушгӯӣ аз хони эҷоди шоири ширин калом Ашур Сафар дар лаҳзаи тафреҳ аз радиои Фарҳанг бо ҳунарманди халқии Тоҷикистон Насриддини Нуриддин. хара бенуқта чӣ хел мебарад? дар кӯча Ашур Сафар бо шоир муаллифи суруди машҳури Куртасурхак Раҷабалӣ Назар, ки ҳамроҳи ҳамсараш сайругашт дошт, ва мехӯрад. дар нуқтаи ибтидои домло ҳазл мекунад Раҷабалӣ Назар ба тарафи ҳамсараш ишора карда: маънидорона сар меҷумонад Ашур Сафар. охир ин заифи бечора хара бенуқта чӣ хел мебарад? лаҳзаи тафреҳ. дар ҳама полисҳои меҳани ман ишқ мерӯяд, муҳаббат мешукуфад. дар ҳама полисҳои меҳани ман ханда мекоранд мардум, ханда мекоранд ханда. лаҳзаи тафреҳ. ҳаҷву мутоиба, танзу лутфои намакину тунду завқ, бахши шӯхиву хушгӯӣ аз хони эҷоди шоири ширин калом Ашур Сафар дар лаҳзаи тафреҳ аз радиои Фарҳанг бо ҳунарманди халқии Тоҷикистон Насриддини Нуриддин. лаҳзаи тафреҳ. дар таҳияи бахш саҳм гузоштанд коргардон Абдулмумин Раҳматуллоев, муҳаррир Лутфия Қурбонова.